Бисёр дуруду арзу эҳтиромот ҳамватанои азизам. Умедворам, ки якояктон хуб, сиҳат, саломат, сарбаланд бошед. Рости, каме саросиматар ҳастам. Ба ҳар ҳол, дар роҳ ҳастам. Фурсата набояд аз даст битем ва айни ҳол будагӣ фурсата каме суҳбат кунем дар бораи ҷомеаи мо. Албатта, мавзӯъро сарлавҳаша нанавиштам. Имрӯза суҳбати мо дар бораи ҳамон бисёр беодобии ҷомеаи мо, яъне рақсу бозиву ҳамон, гӯем ки, бисёр ай камтар ремонт кардиста будия. Ана дар ҳамон, дӯстои азизам, беодобии ҷо ва яъне рақсҳои мо бисёр як рақсҳое, бигем ки, фаҳшона шидагӣ аст, умуман аз контроли инсонӣ, бигем, берун ҳаст. Албатта, дар интернет ҳамаи мо бисёр мушоҳида мекунем, кӯлаги инсонҳо, кӯлаги даъво сиёсат мекардаги инсонҳо низ дар бораи ин масъала бисёр як тунду тез, бигем ки, менависанд ва хусусан, бигем, айбдор мекунанд дар ин масъала Эмомалӣ Раҳмона. Эмомалӣ Раҳмон сохтагӣ ҷомият аст. Эмомалӣ Раҳмон, бибин, кори кардагита гуфтагӣ. Бисёр, бигем, ҳамон мардум фикрҳои худшо намегӯяд. Мо эра таҳлил мекунем, то куҷо фикри ин мардум дуруст аст, то куҷо нодуруст аст. Албатта ки ин тарафдорӣ на аз ин аст, на аз дигар аст, аммо мо бояд мардум, агар имрӯз мо дуруст тарбия накунем ё, намедонам, гапе ки дуруста ба мардум нарасонем, албатта мо мардума радикал мекунем. Радикал ин танҳо радикали динӣ намешава, албатта ки радикали дунявӣ мешава ва радикали рақсӣ мешава, радикали, намедонам, дигар. Бибинед, дӯстои азизам, агар Эмомалӣ Раҳмон ин чизҳоро категорӣ манъ мекард, запрет мекард, ҳар инсоне ки рақс мекард, ӯро зиндонӣ мекард, намедонам, ва ҷарима мекард, аз нигоҳи шумо ин ҳадду ҳар ҳаракати Эмомалӣ Раҳмон метавонист ки дуруст бошад? Ҳамин ҳадда ҳаракатош, яъне ин мешава як ҳадда ҳаракате, бигем, он даъвое ки демократ мо дорем, ва агар ки Эмомалӣ запрет мона ин чиза? Мисол мегирем, ина Эмомалӣ Раҳмон зидди сатр биромад, тамоми сатрдоро доду воиш биромад ва раққосҳо парво надорад. Агар зидди рақс биброяд, тамоми раққосҳо мебироянд боз. Яъне ки ҳар як ҳадда ҳаракате ки ин дар ҷомеа мегира, мисол, раҳбар, агар ҳамчун як инсони раҳбар боша, ин диктатура мешавад. Яъне бояд инсон чӣ дар тарзи либос ё чӣ дар тарзи дин ё чӣ дар тарзи рақсаш, яъне ки озод бояд боша. Инсон тасмими ҳаёти худша худаш мегира, яъне озодиша набояд ӯра, бигем, касе маҷбур кунад. Хоб, касе касеро маҷбур карда дискотека намебарад. Ман ҳамин рӯза барномаи ман хусусан ҷомеашиносӣ гуфтам. Муҳимтарин чиз барои сиёсатмадори ҷомеашиносӣ аст. Мо бояд ҷомеаро бишносем. Хоб, чаро мардуми мо ин қадар, бигем, дар ҳамон рақсҳои фаҳш дода шиданд? Агар мо иро маҷбуран манъ кунем, зиндон кунем, ҷарима кунем барои ин коршон, оё ин кори мо дуруст мешавад? Бояд ҳар як инсон ин савола, ҳар як сиёсатмадор ба худаш бития, ки ин коре ки агар ман кунам, дуруст мешава? Ҳамин чиз, ҷарима кардани, гӯем, ҳамон одамо барои рақсаш ё зиндонӣ кардани одамо барои рақсаш, ё ин дуруст аст аз нигоҳи шумо? Ё намедонам, барои намозаш, барои динаш, барои ҳар чизе ки дора, ҳар чизе ки табиат дора, ҳамон инсон табиаташ дора. Агар мо ӯро хоҳиши худмона болои ӯ бор кунем, чӣ мешавад? Ҳозир ман савол монам дар байни шумо, ки бародари азиз, хоҳара дискотека мерава? Хоҳаре ки дискотека мерава? Апай ки дискотека мерава? Шаво ночной клуб ки мерава? Ҳамато менависен, ки ай ман намерава, ай ман намерава, ай ман намерава, ай ман намерава, ай ман намерава. Пас оно киё ҳастанд дар ночной клуб, дар дискотекаҳо? Оё бесоҳибо ҳастанд ё доранд соҳиб? Албатта ки доранд соҳиб. Аксари онҳо пинҳон мераванд, аксари онҳо ошкор мераванд. Хулас, иҷа масъала бигем гуногун ҳаст, гуногун масъала аст. Баъзе оилаҳое ҳастанд, ки бисёр як оилаи озод аст, демокрасия аст, ягон чӯ кардааст. Имрӯз ҳамаи ҳамон раҳоро ремонт кардистанд, чӣ кор кардистанд, чӣ часпониста будия. Хулас, яъне ки бибинед, баъзе оилаҳо аст, ки рақс, суруд ё дискотека рафтан ё дигар кор барои ино нормал аст дар ҳаёти зиндагишон. Ва мо метавонем, ки болои сари оно зулм кунему ва ҳаёти онҳоро маҳрум кунем аз ин чиз. Яъне аз нигоҳи шумо ин чиз дуруст аст кардан? Оё диктаторӣ ё намедонам зулм дар ҳаққи онҳо намешавад? Албатта ки мешавад. Барои чӣ ман ҷомеашиносӣ гуфтам, ки бояд инсон, яъне ки як инсони сиёсатмадор муҳимтарин чизи ӯ дар зиндагиш ин ҷомеашиносӣ бояд бошад. Ва агар ки ҷомеашиносӣ надошта бошад, ӯ инсон сиёсатмадор шида ё намедонам раҳбар шида наметавонад. Бисёр мушкил аст, бисёр мушкил аст. Ҳар як инсон имрӯз агар мо ҷомеашинос набошем, фардо метавонем ранги Эмомалӣ Раҳмон таби дили худмона болои сари мардум ҷорӣ мекунем. Набояд сиёсатмадор таби дили худша болои сари мардум ҷорӣ кунад. Сиёсатмадор қонуне қабул кунад ё биомӯза ҷомеаша, ки ҷомеаи ӯ дар чӣ ниёз дорад ва кадом бештар аст, кадом камтар аст ва чӣ тасмимҳо бояд бигирад. Не, ҳамин тасмимҳое ки гирифта мешавад. Агар ки сиёсатмадор ҷомеашинос набошад, ҳар ҳадда ҳаракати мо, хусусан имрӯза ман мебинам ё мешнавам аз мухолифон, ман аз Эмомалӣ кам намебинам. Барои чӣ? Барое ки Эмомалӣ Раҳмон радикали дунявӣ аст, баъзе дигараш радикали фикри худаш аст. Яъне ӯ инсон мехоҳад ҳар чизе ки табиати ӯ мехоҳад, дигарҳо ҳам бояд ҳамон хел бошад. Ва ҳеҷ гоҳ ин хатогиро дар зиндагитон раҳ натенед, инсоное ки дар сиёсат ҳастен ва таби дили шуморо ё намедонам он ҳамон дине ки шумо дорен, бигем ки як инсон қабул намекунад, як инсон бигем риоя намекунад. Яъне бояд ӯро маҷбур кунӣ, болош бор кунӣ. Пас фарқияти та аз Эмомалӣ ҳечи намешавад. Имрӯз Эмомалӣ нафрат ба дин дорад, бигем тамоми инсони диндора чӣ кор кардааст? Аяла бигем калтика гирифтагӣ, дум-думаш зада, сир карда, зиндон карда ва ғайра корҳо кардааст. Барои ҳамо агар ки шумо агар ин корро такрор кунед, пас шумо ҳам ҳамон аз Эмомалӣ Раҳмон дигар ягон фарқияте надоред, фақат набародаш мешед, тамом. Тангара дуюм тарафаш мешавад, аммо танга як танга аст, қиматаш як қимат аст. Фақат ин тараф ё тарафи дигараш бигем ки мешавад. Барои ҳамо ман ҳеҷ гоҳ бигем тавсия наметам ин корда. Ва ҳамон ҷомеашиносӣ мо надорем, мо мардуми худмона намешинохтем. Замоне бигем болои сари мардум як чизи каме бигем ки фишори дин буд, як Як фишоре буд болои сари ин мардум, ки то ки ин мардум бигем хича биқапад. Аммо имрӯз бигем ин фишорҳо бигем омада каме озодӣ пайдо кард ва мегӯянд ку дӯсти аслита дар ғарибӣ мешиносӣ, мегӯяд ку, яъне ки ту як ғарибӣ ки рафтист дар сафар, мегӯяд ку дӯсти аслита дар сафар мешиносӣ. Ва имрӯз мо миллати аслимона бигем ки ҳамун чеҳраи аслии миллатмона, яъне ки дар озодишон шинохтем, ки яъне то куҷо ҳасти миллат. Ва баъзан фишорҳо оқибаташ ҳамин мешавад. Бибинед, чӣ ба мардуми Аврупо то ӯ дараҷа фаҳшу фоҳиша намекунад, мисол гирем. Ва шояд хел дискотекаҳо боша, ки ман рафтагӣ нестам дар Аврупо, аммо шояд боша. Лекин як чиза хуб нигоҳ кунед, ки чаро мардуми Аврупо ин чиза ин қадар трагедия қабул намекунад, ё ки шаву рӯз рафта ранги ҷавонои мо съёмка намекунад. Съёмка карда дар интернетҳо ва дар дигар ҷоҳо бигем ки намегузора ин чизҳоро. Ва имрӯз барои мо як ғавғо дар кор аст, ғавғо. Бибинед, агар ман хоҳен, агар бигем барои шумо дарси ҷомеашиносӣ мегузарам, он чизе ки худ маълумот дорам, ҳамуро бигем ҳамчун як сабақ, ҳамчун як дарс бигем, як навор мекунем, мемонам. Ман реально мегӯм. Ё ки биёем дар ҳамун чиз медроем, дар интернет медроем, дар бораи як чандин каналҳои дар бораи ҳуқуқҳои инсон ҳаст, бигем умуман, ё муаллимҳо баъзе дарсҳо гузаштагӣ ҳастанд. Марҳамат кунем, просмотроша бибинед, оё ҷавони тоҷик мерава мебина ҳамуро? Савол битен хитонда, ё ки хитонда савол битен, ки дар як моҳ шумо чандта дарсҳои наворҳои дарсӣ мебинед, ё наворҳои сиёсӣ мебинед, ё наворҳои намедонам психологӣ мебинед, ё наворҳои политологӣ мебинед. Умуман чандта ҳамин чизҳоро мебинед? Намебинед умуман. Умуман имрӯз мардуми мо фақат дар ҷомеа як чиз лозим аст: ғавғо боша, ҷанг боша, ҷанҷол боша, анам хеле як духтара съёмка кунанд, партоянд. Барои ҳамон бигем ки имрӯз ҳамон инсонҳое ки ҳамин корҳоро бештар мебардоранд дар Тоҷикистон, ҳамин аҳволҳо ҳастанд, популярниянд. Ҳама таваҷҷӯҳ мекунад, чӣ кор кард, бо чӣ кор кард, бо чӣ ахмақӣ кард, бо чӣ кор кард. Яъне барои инсон тақдири худаш ва тақдири фарзандаш ё тақдири ояндаи ватанаш на он қадар муҳим аст, ки аз он тақдири як намедонам як кӯтоҳфикр бигем, ё як ҷавони беақл бигем, ё як ҷавони ахмақ бигем, яъне ура ҳаёташ муҳимтар аст дар зиндагишда. Ку чӣ кор кард, мега ку я бибин, э диди уна ура чӣ кор кардааст. Яъне дар байни мо ин чизо ғавғоҳо мегарданд, э якдигаришда мепартоянд, бибин ира бибин. Барои ман як навор доштам, як бародара бигем ки зада буданд, ҳамла карда буданд, зада буданд. Ва ӯ дар навори ма, видеои ма биромада буд, ҳамунҷо гуфт ки ҳам хел ҳодиса шид болои сарам. Бовар кунед, бигем ки бисёр қариб бинанда гирифт. Ва ӯ навора аз канали ман қайчӣ карда одамо гирифта, ҳамун гапа дар каналҳои худошон тақсим кардана сар карданда. Бибинед, вақте ман пурсон кардам, чаро ин кора мекунӣ, бародар? Э мо барои ватан мекунем ин кора. Ӯ кор масъалаи ватан набуд. Аммо ту чаро як гапи дурусти мара қайчӣ намекунӣ, намемонӣ? Ту чаро имрӯз гапҳои мара қайчӣ намекунӣ? Просто медонистанд, ки онҳо аз ғавғо пул кор мекарданд, аз ғавғо пул кор мекарданд. Моҳона Ҳамон ғавғокунҳо ғавғо мекунанд, ҳамон интрига мекунанд. Агар ман ҳамози ҳамин раҳа мегирифтам, ҳар моҳ пул кор мекардам, 10 000, 15 000 доллар, бигем ки, даромад мегирифтам. Яъне ин масъала, бигем ки, масъалаи даромад аст. Инҷа масъалаи обрӯи миллат, намедонам, номи миллат, шани миллат, шарафи миллат дар инҷа ягон чи рол бозӣ намекунад. Инҷа масъалаи даромади пул аст. Ё дар ТикТок имрӯз духтаро, бачаҳо меброянд, бигем ки, бисёр як корҳои ҳабата мекунанд, ана рошонда сиёҳо мешаканд ва, бигем ки, худошона қадар, бигем, масқара мекунанд, дашном мекунанд, ҳақорат мекунанд. Ва бибинед, ҳамон бинанда ё обунаи ҳам дашном мекардагӣ чанд аст. Яъне мо бояд ҷомеамонро биомӯзем, ки ҷомеаи мо кадом тараф рафта истодааст ва кадом тараф меравад ва чӣ лозим аст дар ҷомеа. Оё мо метавонем ин ҷомеаро оянда контрол дошта бошем? Оё агар ки мо хоҳем, ба зурӣ болои сари ино боз ҳамон хоҳиши худмона равона созем, агар ин ҳадда ҳаракати мо диктаторӣ мешава ё намешава? Яъне бояд ин чизоро биомӯзем. Барои ҳамо дар инҷа ман фикр намекунам шахсан, яъне туёи намуд мешава, мераванд, духтаро меоянд болои мусфедо. Як мусафеде ки бибин, хайна, мо мегем, майли, як ҷавон, ҷавон аст, Эмомалӣ тарбия кардааст, бигем ки Эмомалӣ, намедонам, дар сиёсати Эмомалӣ шидааст, фарз кардем, мезанем дар кала Эмомалӣ. Мо дар легче аст гуноҳра дар кала як кас задан. Ҳеҷ вақт мо гуноҳра худмон дар калаи худмон намезанем, хатогимона намебинем. Хоб, фарз кардем, аммо ӯ мусфедора ки тарбия кардагӣ аст, ӯ аётаи Эмомалӣ да, бигем ки, синни солиш калон аст, ӯро ки тарбия кардааст, дар туё қилиқора мекунад, худошона дар замин мепартояд. Як духтара ки ёш аст, ӯ, намедонам, ай набераш да майда аст, қатиё меброя, ӯ намод, бигем ки, рақс мекунад. Яъне ҷомеа ҳамира қабул мекунад, мефаҳмед? Туй, маърака, яъне ки нам хеле як ахмақӣ набоша, баъиси як туй намешавад. Яъне кайфият мегира мардум аз и мардум аз и ҳаловат мегирад. Иҷа, бигем ки, мо наметавонем дар ин масъала, намедонам, ина ё она гунаҳгор кунем. Агар ки мо бигем ки Эмомалӣ, чаро ту дар болои ино зулм намекунӣ, пас мо ҳам тарафдори зулм ҳастем, ки болои як инсон зулм кунад. Аммо падари ӯ бояд ӯро тарбия бита ва модари ӯ бояд ӯро тарбия бита, мефаҳмед? Мисол, дар наму майдон як гӯҳ мондагӣ аст, мерай, мехӯриш, намехӯриш, барои медонӣ, ки ӯ гӯҳ хӯрда намешавад, яъне ҷазир аст, оддитарин бигирем. Аммо агар як чизи бад боша, ӯро бояд падар, модар ва ғайраҳо бояд боомӯзанд, ки барои фарзандаш, ки фарзанди азиз, ин нодуруст аст. Ё ки худи ӯ ҷавон бояд дар ин масъала, бигем ки, як дониш дошта бошад, ки то ки бисёр манзара, то ки дониш дошта бошад, ки он чизҳо нодуруст аст. Масалан, чаро хоҳари ту намерава? Ин имконияти Эмомалӣ дода бошад, чаро хоҳари ман намерава? Чаро апаи ту намерава? Чаро апаи ман намерава? Чаро ҳазор каси дигар апаш намерава, хоҳараш намерава? Ё Эмомалӣ қисман шароит сохта истодааст. Яъне имрӯз бизнеси дискотека дар Тоҷикистон яке аз сердаромадтарин бизнес аст, тиҷорат аст. Барои чи? Барое ки дару дурун на танҳо инсонҳо меян, як рақс мекунанд. Ман якчанд наворҳое ки аз ҳамун дискотекаам лайв мекардан, ҳамун духтарову дигаро, ман медромадам, тамошо мекардам ора лайфошона. Яъне аз уҷа дигар даромадҳо ҳам аст, даромадҳои ҷинсӣ аст, даромадҳои арақ аст, пива аст, водка аст, даромадгоҳ дара ва дар уҷа бо алоҳида, бигем, пуфу суфу куф фурӯхта мешавад, бигем, дару дурун. Яъне ӯ даромад мекунад. Яъне инсоне ки ҳозир ман як чиза мегӯм, замони як наворе дидам, аввалин бор дар Ню Йорк стиральный мошина меорад. Меброранд стиральный мошина, мошинаи ҷомашӯӣ аввалин бор дар Нью-Йорк меброранд. Ва бигем, ки дар Нью-Йорк аввал ин чиз фурӯхта шидагӣ набудааст, и ба ҳайси як аренда дода мешидааст. Яъне як инсон, ту мерай, мошинаро аренда меёрӣ, дар хонат мемонӣ ва ҷомашӯӣ мекунӣ. Мефаҳмӣ, амира? Ва ҳамун ҷойҳои қисман светдор будааст, қисман светдорҳо ҳам хел мегирифтааст. Дар як минтақаи дигаш свет мехоҳанд бигзаронанд ва свет мегзаронанд барои мардум, арендада ҷомашӯӣ, ҳамун мошинои ҷомашӯӣ, холодильник, ҳамин чизҳое, ки бигем, бо қувваи барқ кор мекунад, метия. Баъд як инсон савол метаҳад, мега: «Ино чӣ лозим аст барои ман?» Мега, ки инаш ҷомата мешӯя, яъне либосота мешӯя, инаш хӯроки тура вайроншавӣ намемона, мемонӣ, хоҳи имрӯз мехӯрӣ, хоҳи пага мехӯрӣ, хоҳи пагаи дига мехӯрӣ. Яъне фоидаш дар ма чи аст? Мега, ки фоидаш дар та ҳамин аст, ки ту истироҳат мекунӣ, дам мегирӣ. Мега: «Чӣ хел?» Мега: «Айтани ту инаи мошина мешӯва, айтани ту инаи мекуна, инаи плита ҳаст, болош да авқот мекунӣ, алов намекунӣ, бӯи дуд намекунӣ, болош да мемонӣ авқотта, авқот тайёр мешава, мехӯрӣ». Яъне ки тамоми зиндагии туро осон мекунад, ту ҳамон вақта отдых мекунӣ. Ба мега, ки не, бест, агар иё ҳамаш кор кунад, шо чӣ кор кардестай? Бояд ман ӯ пула битам, барои ӯ пула ёфтан бояд ман бирам кор кунам. Яъне ино ҳеҷ вақт ба ман роҳат наметаҳанд. Баръакс, ҳамон пуле, ки ман кор мекардаму ба дастам ҷомама мешуштаму алов мекардам, авқот ма мекардам, ҳамон нон ма мехӯрдам, ҳамон пул дар киса мемонд. Аммо агар и кора иё бикунанд, ман бояд ҳаққиро пардохт кунам. Пули аренда дора, яъне моҳона барои ӯро истифода бурдан пул меспоридӣ, ва пули барқ дора. Яъне ки шумо, мега, моро наоборот фан кардестед, баръакс, мега, вақти мо зиёд меравад. Дари ҳамин хел аст, дӯстои азиз. Яъне ки мо бояд ҷомеаро бибинем, ки дар куҷо вақти мардум зиёд сарф мешава, аз куҷо даромад мегира мардум. Яъне вақте ки як бизнесмен барқа придумать кард, баъд аз ӯ, бигем, холодильник як кас дигар карда, дигар кас бо оно ҳамкорӣ карданд. Дар Нью-Йорк нафурӯхтанд, ҳамада аренда медоданд. Хотири чӣ аренда медоданд? Хотире ки свет фурӯхта шавад, одамо свет бигзаронанд. Одамо намегзаронданд. Ӯ вақт маҷбурӣ набуд, ӯ вақт ихтиёрӣ буд. Яъне ту мехоҳӣ, свет мегзаронӣ, қувваи барқ. Хотире ки одаморо холодильники чиш кор кунад, стиральный мошинаш кор кунад, одамо свет хиёл мекарданд, мо осон мешем. Имрӯзам ҷомеаи мо, яъне ино хиёл мекунанд, ки мо кайф кардестем дар ҳаёт, дар зиндагӣ, озодӣ, дигар чиз. Аммо ино намедонанд, ки ино оқибатша чӣ мешавад. Бибин, ки ҷомеаи мо чӣ будааст, мо намешинохта будаем. Ҳам хел аст. Тасаввур карди имрӯз, ки ҷомеаи мо чӣ ҷомеае будааст, и чӣ фаҳшӣ будааст, и чӣ қадар мардум, бигем, ки и қадар рақса дӯст медоштааст, не ки касе намедонем. Ҳозир туё монда бирен, аз ҷавоно дида мусфедо бисёр ахмақӣ мекунанд. Мефаҳмед? Аз ҷавоно дида. Имрӯз тиктока бибинен, кампиро шиштестан, батл задестан. Як бор шумо ҷомеаро, қафоро нигоҳ кунед. Яъне шумо инора маҷбур кардан, ин аз ин роҳ гардондан. Пас шумо диктатор нестен. Агар нафрат ба ин дошта бошен, ту уже фикри диктаторӣ дорӣ, ки дар ин чизо нафрат дорӣ. Мо набояд ин чизода нафрат кунем, бояд мо ин чиза нормал қабул кунем, ки воқеан ҷомеаи мо, табиати ҷомеаи мо ҳамин аст. Харда агар нахеле даҳанаш дар лаҷон биза, харда, ӯ хар асп намешава. Харда зин бибанд, хар асп намешава, хар мемонад. Асп ба лаҷом, бигем, ки ҳаракат мекунад, хар ба калтак дар гарданаш. 100 лаҷон бизад, то ҳамун калтак қатъи бо гарданаш да назанӣ, ӯ кайф намекуна, намегарда, поворотш кор намекуна. Мефаҳмӣ намера? Яъне мо ҷомеаи мо ки вақте ки ҳамин талаба дора, пас мо бояд раҳша биёвем ки то ки бигем ҳамин чиза як норма да бидозем. Яъне об омада истодааст, бояд барои об мо ҷӯй биканем ки ҳамон об нормал бирава, яъне ҳама иҷода тичида нарава. Яъне табиат шами аст. Агар мо болош зулм кунем, пас мо диктатор ҳастем. Агар ки мо инора манъ кунем, маҷбур кунем, қонун бирорем, рақс ман аст, намедонам, туи наи ман аст, фало. Раҳмонов ҳам гирифт туи аввали 300 нафар кард, оли утари 5000 1000 нафар, 600 нафар мешид. Агар ӯ туй медонед чӣ хел туё мегузашт. Вақте ки зам кунед тишид мардум, мардум ҳамин хел мешавад. Ман фикр намекунам ки ин мардум абадал абад ҳамин хел меравад. Агар ки барои мо мардум, яъне ки як мо шароит бисозем, аксар духтарҳои мо мераванд дар уҷа барои шароит. Мисол духтари ёш аст, барои шароит меравад ки аз уҷа даромад кунад. Яъне уҷа меравад, даромад мегирад. Ягон тайво шави ховшонан чӣ намекунанд ки уҷа бираванд просто барои кайфияти худшон. Аксар ино барои даромад мераванд. Мисол имрӯз ман як занакеро дидам дар бозор патинка медухтай. Боз радиои Озодӣ навор кардааст, мондааст. Ман дар инҷа Эмомалиро гунаҳгор мекунам. Барои чӣ? Барои он ки яъне на оне ки ӯ занак патинка медузад, бигем мисол касб аст. Касб ҳар хел касб аст. Патинка духтан аст, трактор ҳай кардан аст, самолёт ҳай кардан аст, танк ҳай кардан аст, мошин ҳай кардан аст, ҳамаи касб аст. Аммо аз ӯ касб, яъне ӯ зан даромади бигем ки лозимӣ намебинад, яъне кам аст даромад. Ман Эмомалиро дар кам будани даромади мардум, шароити мардум гунаҳгор мекунам. На ин ки ӯ мардум як кас дискотека рафт, ман гунаҳгор кунам ки Эмомалӣ Раҳмон чӣ ба ина дискотека меравад, пеши раҳи иша бигӣ. Барои чӣ? Барои ки мада маъқул нест. Эмомалӣ Раҳмон чӣ ба масҷид меравад, пеши раҳша бигӣ. Барои чӣ? Барои ки мада маъқул нест масҷид рафтан. Яъне ӯ туда маъқул нест, дискотека да ту маъқул нест, ё намедонам рақсу бозӣ да ту маъқул нест, аммо дигар инсон да маъқул аст. Ё як ҷавони дигар мебирояд, рақс мекунад. Яъне рақсҳои нав омода мекунанд, бигем бо ҳамн киртаи чакан дигар чизо духтаро рақсу бозӣ мекунанд ва дар ҳамунам дар интернет мемонанд, на Эмомалӣ Раҳмона тарбияш мегӯянд. Мебахшем бародарои азиз, ин нодуруст фикр мекунед шумо. Ӯ рақс аст, рақс метавонад дига хел боша, хеле боша, бипара, бишина. Яъне ӯ рақс аст, тура маъқул аст тамошо кӣ ва маъқул нест тамошо накӣ. Яъне ту ӯра нафрат карданат уже фикрити диктаторӣ аст. Яъне уже ту психики диктатор ҳастӣ. Просто фурсат надорӣ дар дастат. Агар ту мисли Раҳмонов фурсат дошта бошӣ, ҳамин инсонҳое ки ҳамин фикрҳоро доред, шумо аз Раҳмонов ҳоли мардума бад мекунед. Як инсон дар ин дунё озод таваллуд шидааст. Мефаҳмед намера? Ӯ намешавад ки мо бигирем ӯ одаме ки озод таваллуд шидааст ба хоҳиши ман зиндагӣ кунад ё ба табиати ту зиндагӣ кунад. Ҳозир фарзанди ту таваллуд мешавад, биёр ман як оддитарин чиз. Ман фарзандта меёрам дар Аврупо, дар ҳамин хел бигем ки як ё Амрико да мемонам, калон мешавад. Баъдам фарзанди хита 18 сола мешавад, меёрам Тоҷикистон. Баъд нигоҳ ки табиати фарзандта нигоҳ ки. Яъне ки мо аз тарбия бигем ки мева метем ва моро чӣ хел тарбия мекунанд ва мо тарбияи худмон қатъӣ мисол гирем, баъзе оилаҳои динӣ аст, баъзе оилаҳои дунявӣ аст, баъзе оилаҳое аст ки умуман бигем нейтралӣ аст, гуногун оила ҳаст. Агар ҳар оила фикри худаш ки Тоҷикистон мисли ҳамо боша, имрӯза Раҳмонов кардестагӣ кор аст. Яъне мо оянда надорем. Мо оянда аз чизе интизор нашем. Касе биёд дискотекара маҳкам куна, касе биёд дигара маҳкам куна. Яъне ин мардум мисли футбол мешава, фақат хоҳиши инсонҳо қатъи зиндагӣ мекунанд. Яъне муборизаи ман шахсан ходими халқ сари ин аст, ки набояд бигем, ки касе ба хоҳиши каси дигар зиндагӣ кунад. Фақат вазифаи раҳбар, вазифаи бигем ҳукумат шароити финансии инсона дуруст кардан аст, иқтисодиша. Баъд аз ӯ тарафаш бигем, ки хичон ихтиёр мекунанд зиндагишона. Мефора бирава дискотека, мефора бирава масҷид, мефора бирава намедонам тӯй гардӣ куна, мефора дар кӯчо рақс куна. Инами Аврупода кӯчода гитара намегиранд, суруд хонда мешинанд. Як кас ёра съёмка карда намепартояд. Мегиранд дар ҳами кӯча брейкданс задестай. Танаи личкадаги тобистонда. Як кас ҳамира съёмка намекунад, намега ина бибин Европара бибин, ина президент тарбияти найтарӣ аст. Ама ира президент тарбия наметиҳад, бародари азизам. Боша бародарам, худат аз Раҳмонов фарқиятта биков биё, та агар зид ба ӣ бошӣ. Ман зид барои ягон табиати инсоният нестам, шахсан ман. Ҳар инсон ҳақ дора бо ҳамун бигем, ки энерҷии худаш зиндагӣ куна, мефура рақс куна, мефура. Вазифаи ман президент на ин ки бигем, ки ти тари зиндагӣ ки, ти тари зиндагӣ ки, ту намоз бихон, ту рӯза бигир, ту чӣ бара рафтӣ, ти ман вазифаи ман ин нест. Вазифаи ман президент шам, вазифаи ман шароити иқтисодии мардума рост кардан аст. Яъне минималии мардум, ойлики минималиш моҳона дар зиндагиш бигем, ки бе ягон камбудӣ бирасад. Яъне дар Тоҷикистон ҳозир айни ҳол як оила аз 4 нафар иборат чанд сум моҳона зиндагӣ метавона бикунад. Ин вазифаи ман аст, ки падар модар кор мекунад. Хоб, яъне моҳона агар $500 ё $700 ё $800 бошад дар зиндагишон, беҳтарин зиндагиро мекунанд. Вазифаи ман ойлики минималии ҳамун инсонҳоро туғрӣ кардан, ки дар зиндагишон бираса, кайф карда зиндагӣ кунанд ва бигем, ки аз ӯ бозпас монанд, як ҷо дамгирӣ рафта битонанд, як дискотека рафта битонанд, як тӯй карда битонанд. Яъне ин аст вазифаи ман. Вазифаи ман табиати мардума контрол кардан нест. Мардум хичон хичона контрол мекунад. Мардум гӯспанд нест болои сари во бигардӣ, намедонам ту рӯза нагӣ, ту масҷид нара, ту намоз нахон, ё намедонам ту дискотека нара, ту чӣ ба тӯй мекунӣ, тӯй намерай. Аммо худи мардум бояд амира қабул кунанд, ки ҳамин чиз мода дар кор нест. Дар ин кор бояд як пропагандае бигем, ки як бигем барномаҳои телевизионӣ бошад, барномаҳои солим ба мағзи сари мардум бирасонӣ. Вақте ки агар ӯ қабул накард гапи тура, вақте ки ӯ инсон роҳи дуруст нарафт, ё ки намедонам ӯ инсона кайфияташ рақс бошад, дискотека бошад, ва ман бирам ӯро манъ кунам, ман аз Раҳмонов чӣ фарқ дорам дар ҳамиҷа? Фарқияти ман сари чӣ аст? Ҳозир ҳамаи шумо баъд мебинед, ки Эмомалӣ Раҳмон бигем, ки зидди ҳамон сатр, ришу дигар чизо биромадагӣ аст. Албатта ҳам хел аст. Пас тасаввур кунед, ки оё шуморо дӯст медорад як инсони дискоманда манъ кунӣ, дискотека нара бигӯй, як инсони реп мехона манъ кунӣ, бигӯй, ки ту реп нахон. Мо маданият дорем, культураи худмона дорем, но берун аз ин бигем, ки ҷавонҳо ё ки намедонам инсонҳои ёш метавонад, ки ҳар кори дигарро бикунанд, на ин ки поймол накунанд культураро. Барои ин маҷбурӣ набояд бошад, барои барномаҳои телевизионии солим бошад, инсонҳои солим бишинанд, баҳсҳо боша. Гапҳо боша, намоишҳо боша ва муқаддасоти миллата болотар бардоштан боша, дар ин ҳолат мешавад, ки ин чизо худи ҳамун ҷавон фикр мекунад, ки бес ин кори ман нодуруст аст. Ё имрӯз дар центри Хуҷанд мошина монда, дар болош баромада ду духта тов дода истодааст, дар гирдаш садҳо ҷавон истодагӣ ҳастанд. Яъне кайфият чун аст? Истодааст. Чӣ кор кардан дар кор? Задан дар кор ӯра, куфтан дар кор ӯра. Пас фарқи ту байни Раҳмонов дар чӣ мешавад? Чаро ту Раҳмонова диктатор мегӯй, дар ҳолате ки табиати худат диктаторӣ бошад? Ман барои ҳам мегӯм, дӯсти азизам, бародари азизам, мо бояд ҷомеашинос бошем. Ҷомеашинос бошем. Мо бояд ҷомеаи худмонро бишносем. Мефаҳмед? Ҷомеа бемор нест, ҷомеа соз аст. Ҷомеа табиаташ ҳами аст. Баъзе инсонҳо маблағ кор мекунанд аз ин чиз, хусусан бигем мераванд. Вақти шароити иқтисодӣ ҳам мардума рост кунӣ, шояд ҳаму духтар нарава шави ховша вайрон карда дар дискотека. Агар ки шароити иқтисодиш соз боша, моҳона маоши гирифтагиш дар зиндагиш бираса, ҷои кор боша барои ӯ инсон, бирава кор куна 8 соат, баъди 8 соати ай кор биёя, ӯ монда мешава, саҳар кор рафтан дар кор, ӯ вақт надорад дискотека бирава. Дискотека фақат инсони бекор мерава, инсони зиндагӣ надора мерава дар уҷа бисёр манзара. Хусусан дар уҷа мерава зиндагӣ кор мекуна, пул кор мекуна. Духтарои мо, мисол ҳамун духтарое ки мераванд, ҳамаш пулкоркунӣ мераванд, уҷа рақскунӣ намераванд. Уҷа як корхона аст барои оно, як корхона аст, даромад. Иро бояд нормал қабул кунем, на ин ки радикалона мадаи дар кор нест, мадауш дар кор нест. Туда чӣ дар кор аст пас? Мава туда чӣ дар кор аст? Агар ки мо ақида дошта бошем, ки мо фардо мерем ҷомеаро бо дилхоҳи мо мекунем, пас ҷомеа интизори боз бигем ки аму Жан-Клод Ван Дам филми Универсальный солдат ду шаб бо тайёр шаванд бибинанд. Яъне ки филми диктатор серияи диш мешавад, фақат аз дигар тараф дигар намуд мешавад, дигар ягон чизи дигар надорем. Барои мо мутаассифона худи шумо, худи инсонҳое ки ҳастед, ман боварӣ дорам, ки дар ҳамин як моҳи зиндагитон, ҳамин агар ҳозир ман пирсам ё 5 моҳи зиндагии охиртона пирсам, чанд барномае тамошо кардӣ, ки аз як олим боша, як намедонам файласуф боша, ё кадом китоберо бигем ки мутолиа кардӣ, гуфта агар савол кунам, мисол мегирем, ҳозир ҳаминҷа шиштаги одам 33 одам, якташ ё дуташ бибироя бигӯя, ки ман фалон китоба мутолиа кардам, ё ки бигӯя, ки ман фалон инсона бигем ки дӯст медорам, мисол ҳамо барномаоша я сиёсӣ аст, намедонам, иқтисодӣ аст, дигар чиз аст, торихӣ аст, маданӣ аст, ман ҳамонҳоро мебинам. Ҳаматон шабу рӯз, дӯстои азизам, дар дуруни тикток аз дискотека батар карда духта тамошо мекунед, аз дискотека батар корҳо мекунед. Аммо шумо боз мегӯед, ки дискотека дар кор нест барои мо. Ман як чиз мегӯм барои шумо, шумо фурсат ё шароити ҳамонҷаро рафтанша надоред. Агар шумо фурсат ё шароити ҳамонҷаро рафтана дошта бошед, ку ами барало меред, барало меред. Дуруд, дуруд, сипос, бародари азиз, хуб ҳастам. Айни ҳол танҳо ман бародароро гуфта истодам, ки ҳамин чизҳои мо бигем, мо ба умеде ки Раҳмонова танқид мекунем гуфта, мо худмона миллата бештар танқид мекунем, он чизҳоеро ки мо дар интернет ҷо мекунем. Медонед? Мо он чизе ки ҳамун фаҳшира фаҳшӣ мекардаги инсон ё ҳамун Инсоне ки ҳамон дискотека мерава, ӯ як кор мекунад, аммо агар 10 нафар, 20 нафар бошанд ё як нафар боша, ҳамон фаҳш, аммо ҳамон фаҳша паҳн мекардагӣ мо 1 миллион нафарем. Мо гӯё ки Раҳмонов мегӯем, Раҳмонов бибин, ти тарбияи ту аст. Мо хиёл мекунем, ки ин рози мо паҳн мекунем ва Раҳмонова танқид мекунем ба ин коромон, ё намедонам, Раҳмонов мехеза пеши рай ё қонун мегира, ё зулми дига болои сари ино мекунад. Аммо мо фикр накардесем, ки чӣ қадар мо миллати худмона пас зада истодем ба ин кори кардагимо дар дунё, чӣ қадар пас карда. Яъне ҳамин паҳн кардани фаҳш маву ту ҳастему гунаҳгор Раҳмонову ӯ. Мо худомона ҳамон қадар саҳми бузурге ки мо мегзорем, мо худомона бегуноҳ медонем, гӯё ки мо аслан гуноҳ надорем. Раҳмонов додвой, бародарам, паҳн нака и чизора, поделить нака, нанавис ҳар хел чизора. Яъне ки ту бештар саҳмгузори ҳамин фаҳш ҳастӣ, ки ту дар ҷомеа паҳн карда истодӣ. Мефаҳмӣ, намира? Ва там камтар аз ҳамон инсонҳое ки дар ҷомеа зарар меёра, худтам, бародарам, камтар аз ӯ нестӣ, ки вақте ки тура мегирӣ, паҳн мекунӣ, вақте тура мегирӣ, поделить мекунӣ, фақат номи Раҳмонова менависӣ дар ҷо. Бисёр манзара дер шидааст. Барои ҳама ҳамватанои азизам, аз ин паҳн кардани ин чизо худдорӣ кунед ва дар ҷомеа, дар дунё беобрӯ мо худомон худомона карда истодем, гӯё ки мо Раҳмонова беобрӯ мекунем, аммо мо худомон худомона беобрӯ кардаистем. Яъне чизи пасти худмона мегирем. Як одамои даъво аз сиёсат дорем, даъво аз маданият дорем, даъво аз ояндасозӣ дорем ва мо худмон мегирем, ӯро ҳар рӯз паҳн мекунем. Ҳар рӯза кори мо паҳн кардан аст. Бародарам, чӣ қадар саҳме ту дар ӯ гузошта истодӣ, Раҳмонов ҳатто ӯ саҳма гузоштагӣ нест. Раҳмонов агар иҷозат дода боша ӯ чизора ё намедонам пеши раша нагирифта боша, ӯ дар дохили Тоҷикистон шида истодааст, аммо ту ӯра гирифта дар дунё паҳн карда истодӣ. Боз Раҳмонов гунаҳгор мекунӣ дар ин. Яъне ту худат двойной гунаҳгор ҳастӣ дар ин чиз. Ту ҳам бояд ҷазо бигирӣ барои паҳн кардани ин чизат, агар дар ин чиз ҷазо бошад. Вале як одам хара мехостааст қатиш ишқ варзӣ кунад, хар исм мегирехтааст, усу мегирехтааст. Як одами дига дидааст, ки ҳам хар исусу гирехтааст, омадааст, аз гӯшош қапидааст. Баъд суд ҳамун хар қатъи ишқ варзидагира як сол ҳукми зиндон додааст, аз гӯшиш қапидагира 3 сол. Баъд аз гӯш қапидагӣ доду вой нола кардааст, ки ноадолатӣ аст, ман таҷовуз накардам, ман ишқварзӣ накардам, ишқварзӣ кард, ман фақат ҳам гӯшша қапидам. Ӯ гуфтааст, ки ту ҳам гӯша намеқапидӣ, ишқварзӣ карда наметавонисти. Агар ки ҳамун Раҳмонов агар ҳамин ишқварзиро карда боша, пас дар дунё ту паҳнш кардести. Агар ки ту паҳнш намекардӣ дар дунё, дигар инсоно шояд хабар надошт. Мефаҳмӣ, бародарам? Яъне ки иҷа иштибоҳи мо дар ин саҳмҳо худомон зиёд аст, аммо ҳеҷ вақт мо гуноҳи худмона намебинем. Ҳеҷ вақт мо худомона гунаҳгор эҳсос намекунем, хатогии худмона намебинем. Барои ман бештар дар бораи ҷомеашиносӣ бигем, китобҳо ҳаст, метавонед ки ба русиш бихонед, метавонед ба тоҷикиш, ба форсӣ, ба кадом забони англисӣ ҷомеашиносӣ агар биковӣ, Ва ҳамун китобҳоро аз интернет, имрӯз интернет метавонӣ ки ба як тарзи солим истифода барӣ, аз ин китобҳо скачать кунӣ, китобҳо бихонӣ, на ин ки дар тикток бигем шави рӯз. Ман любой та тикток та бигирам, ҳам та ҳуй кунам ку, ҳамун тикток дорем. Ай сар то бегара вақтона дар тикток дар лайк намедонам, дар дихта тамошокунӣ гузарондагӣ. Ҳаматон барало дар ҳамин гузарондагӣ. Аммо боз хитон бигем ки зидди ҳамин чизо ҳастем, гӯё ки зидди ҳамин чизо ҳастем. Не ки агар хитон ҳоз тиктокотон ё телефонотон набинам, ҳаматонда ҳамин чиз аст. Яъне тикток барои чӣ медрои худат? Хотири дихта медрои. Я дар як ҷомеаи фақат ҳамҷа бачаҳо бишинад, ту намедрои. Чӣ кор дорам? Ҳамин ҷурот як ҷо файрод кунанд ҳар рӯз, мисол ҳар ҷо бошӣ, бегӯй, бугӯ нест, хор рафта, киҷо мерам, намҷа мерам, намҷа картабозӣ, нардибозӣ, ҳатто ки занта мегӯй, бира бугӯ нест, хор рафта, бугӯ маззаш нест, бугӯ хеза бояд намехезон, оли хез меоя, бугӯ худат бедор бошӣ, ҳама ин гапа мегӯй. Яке агар бидонӣ ҳамун ҷое ки ту рафта истоди, ҳар рӯз дар ҳамунҷа дута сета дихта қатитон мешина, карта мезана, бозӣ мекуна, агар занат нара бига касал бошӣ ку, мехезӣ мерай дар ҳамунҷа. Барои чӣ? Барои хотири ки ҳамунҷа дута сета дихта қатитон мея, карта мезана. Ё дар ҳамун дискотека агар дихтар нарава ку, унамуқа бачаҳо рафтаам хичона ҷумонда рақс кардистанд. Агар ҳамҷо як дихтар нарава ку, ягон тиш намерава. Ҳамин як рӯз агар дихтаро нарава, ҳам бачаҳо намераванд ҳамунҷа, пагашда намераванд дига. Яъне ҳамин дунё худаш, худи Худованд ҳамиро офаридааст, дихтар ва бача. Яъне ин бе якдигар, ҳамин бигем, инсон ду тақсим аст. Яъне як половинаш зан аст, як половинаш мард. Ино ҳарчон фақат доимо дар ҷустуҷӯи якдигар ҳастанд. Дар ҳамаи ҷо ҳамин хел аст. Ва хит ҳам агар зан дошта бошӣ, боз медрои, намедонам, ду кӯча буроя, дихтара бин, эй дихтари хуб дорад, эй дихтар будаст. Яъне худат чашмта аз дихтаро канда наметавонӣ. Боз мегӯӣ ки не, ин чизоро мо манъ мекунем. Ё ин чизоро медонам нодуруст аст, дигар аст. Барои ҳамо бародарам, камтар ҳамо савията боло ки ва ҷомеашиносиро бештар бихон, фикри диктаториро аз кала дур ки, муҳимтарин чиз аст. Ва ҳеҷ вақт хоҳиши худта дар калаи каси дигар бор накун. Ман дар зиндагим ягон инсона хоҳиша бигем ки дар калам намегирам. Ман дар бор карда наметавонам ягон инсон хоҳиша. Аммо манам хоҳиши худма дар калаи ягон ки бор кардагӣ нестам. Ҳамин сол аст, ягон бор он чизе ки мада маъқул аст ва каси дигара гуфтагӣ нест, метира наки ё намедонам, биё ҳамон кори мара бикунем ё коре ки ман мекунам ҳамо аст. Бор кардагӣ нестам ягон инсон. Мефаҳмӣ намера? Бояд инсон ҳамин хел бигем ки боша. Ина мегӯянд ҷомеашиносӣ. Вақте ки мо ҷомеаи худмонро нашинохтем, баъд бигем ранги Раҳмонов хоҳиши худмонро болои ҷомеа бор кардем, ин оқибаташ баъд инаме аҳвол мешавад, диктатор, доду вою дигару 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 дигар. Аз уда худат ҳамун чизоро паҳн накун. Ҳамин чиз туда маъқул нест, паҳн накун. Яъне он коре ки ӯ кардааст аз нигоҳи ту агар гуноҳ бошад, ту паҳн кардаасти, савоб гирифта истодӣ, ту сабаби боз ҳазорҳо ҳазорҳо бинандаи дигар шида истодӣ. Оё ин обрӯи тоҷик, яъне ки обрӯи худада залал накарда истодааст? Ҳазорҳо бегонаҳо дида истоданд. Ҳамун бегона агар ту паҳн накунӣ, шояд 100 сол баъд ҳамун навора набинад. Агар бибинам, шояд надонад ки ӯ тоҷик аст, ки аст, чи аст, чӣ гап аст. Аммо мо хушрӯ кардаем Эмомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон ба пеш, яъне ки мо худмон дар ҷомеа худмонро шинос карда истодем, шароитмонро. Пас мо аз кӣ бинолем? Аз Раҳмонов ё аз худмон? Он коре ки мо худмон мекунем, хатогӣ мекунем, оре бовар кунед, аз Раҳмонов ягон фарқият надорад. Ягон фарқият ман намебинам дар ҳамиҷа. Зинда бошӣ, ҳамватани азизам. Каме вақт буд, гуфтум ҳамира беҳуда нагзаронам, як чизи кӯтоҳам боша, як камеам боша, манфиати мавтида боша, гуфтам ҳамин фикри назари худма гуфтам. Ва як чиз дигара бидонед, яъне ин фикри назари мара ман дар калаи шумо бор кардани нестам. Ин фикри назари мааст, шояд иштибоҳ бошад ва шумо метавонед боз болои сари сухани ман фикр кунед ва дуруст боша қабул кунед, нодуруст боша метавонед ки боз ҳамон роҳи худтона ихтиёр кунед. Ва хусусан ҳамин ман гуфтагӣ бор ин зиндагӣ кунед намегум, яъне ки шумо метавонед ки як чизе маълумот дошта бошед дар зиндагитон, бештар ҷомеашинос бошед, яъне ҷомеаро бишиносед. Падруд то ба дурудҳои дигар.